Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Тамошобинони азизу гиромӣ, ин бор хостам ки баҳри шумо азизон тарзи осони мариноват кардани гӯштро нишон бидиҳам. Хуб, ҳоли ман дар ин ҷо бибинем ки 1 килову 300 грамм тафти мурғ аст, қанати мурғ. Хуб, дар ин ҷо ки мебинем, дар ин ҷо ки дорем масалан переправа 15 миллилитр равғани зайтун дорам ман, дигар равған ҳам мешавад. Хуб, бо равғани зайтун боз хушмаззатар аст. 3 грамм ки ҳаст дар ин ҷо баргали сурхро хушк кардагӣ ҳастанд. Дар ин ҷо 3 грамм ҳам қарафи тезак сурхаш, 5 грамм намак, 3 грамм зарчуба, 3 дона чеснок ва 3 грамм ҳам мурчи сиёҳ. Хуб, ҳоле дар ин тарафи дигар 1 дона картошка ҳаст ва 1 дона пиёз. Ҳоло мо шурӯъ мекунем тарзи осонша. Мешавад ки дар ин ҷирғот ҳам истифода кунанд. Хуб, мо ба ин тариқ истифода мекунем, шумо бибинед. Қабл аз шурӯъ кардан, бинандагони азиз, ман як каналига дар ютуб дорам ба номи Хазинаи маърифат. Агар он канали моро ҳам дастгирӣ кунед, бисёр хуб мешавад. Дар ӯ канал ки ҳаст тиловатҳои Қуръон мешавад ва нашидҳо аз ин чизҳо. Хуб, суханро дароз намекунам, шурӯъ мекунем аввал аз пиёз. Бибинед, бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта пиёзе ки дорем мешавад ки майда майда кунем бо кубик ё ки ин хелам мешавад. Бисмиллоҳ. Хуб, ҳоли бинандагони азиз, бибинед ки пиёзмонро мо гузарондем аз ин туртарошак. Хуб, дар ин ҷо 15 миллилитр равған гуфтем, равғанро ҳамроҳ мекунем. Хуб, баъд аз равған ҳамроҳ кардан 5 грамм намак аст, инро ҳамроҳ мекунем. 3 грамм қарафти тезак аст, инро ҳамчунон. Бибинед, ҳамаша бо ҳам. Зарчуба ҳам ҳаст, зарчубарам, мурчро. Хуб, ҳоли дар ин ҷо мо 3 дона чеснок дорем. Чеснокҳоро аз ҳамин туртарошак мегузаронем. Хуб, ҳоли чеснокам ки гузарондем, чикор мекунем? Инҳоро аралаш мекунем. Ҳоли гӯште ки дар инҷа дорем, гӯшта ҳамроҳ мекунем. Тафои мурғро ҳамроҳ мекунем. Инами шакл хати. Подписывайтесь на наш канал и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить наши новые видео. Подписывайтесь на наш канал и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить наши новые видео. Бубинед, бинандагони азиз, омода шудааст. Ира мегузорем, ягон ним соат дам мегирад. Баъд аз он мо ира дар лист мечинем. Агар шумо масалан омода кунед, бигзоред ягон рӯз беистад, боз хубтар. Агар ки масалан вақтам надошед, ақал 15-20 дақиқа то ним соата беистад, метавонед ки боз ира бигиред, истифода кунед. Ва як тараф мегузорем, листмона омода мекунем. Хуб, бинандагони азиз, листмона омода кардем. Ҳоли мо як картошка дорем. Ин картошкаро мо ба хотири мобайне гирифтем. Ихтиёр дорем, агар метавонем бисёртар картошка бигузорем, ки набошад, гӯшта зиёдтар кунем, дигар мешавад. Хуб, мо ин бор як картошкаро ин шакл қати майда мекунем. Бибинед, ҳамватанони азиз, ба ин шакл майда кардем картошкаро. Хуб, ҳолиро як тараф мегузорем. Хуб, ина листмон. Ҳоли гӯштро дар лист мечинем. Бисмиллоҳ. Гӯштҳоро чиндем. Вале картошкае ки дорем, картошка ма дар ҳамин зарфе ки ҳаст, ина ба ҳамин шакл мешакем, картошкаро мемонем. Бинандагони азиз, бубинем ки омода шудааст. Лисмона бисёр машоалло ба зеб шудагӣ аст. Ира мебарем дар духовка мегзорем дар ҳарорати 240 то 250 дараҷара дар муддати як соат бояд пухта шавад. Хуб, боз дар чанд дақиқа ки пухта шуд барои шумо гап мезанем. Боз ҳам вобастагӣ ба духовкаҳои ҳар яке шумо медошта бошад, бинандагони азиз. Ҳамватанони азиз, ина мо духовкаро боз кардем. Ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина бибинем, намоён аст, ина пухта шудааст. Ин ҳол иншоалло ки мебарем. Ина бинандагони азиз, листа овардем. Ҳоло чикор мекунем? Гӯштҳоро мегирем дар як лаганд. Ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Гӯштҳоро гирифтем, ҳоли навбат ба картошкаҳо мерасад. Картошкаҳошро мегирем. Бубинем, бинандагони азиз, омода шудааст. Якам тарак гашниж дар болош мепӯшем. Я пиёзам ки маълум аст. Ина бинандагони азиз, маринават кардани гӯшти мурғро нишон додем, тарзи осонаш буд. Хуб мешавад бо ҷурғотам бо дигар вақтҳо иншоалло бозушон нишон медиҳем. Омода кунед иншоалло ки хушмаза аст. Аллоҳ ёру мададгортон бошад. Наворҳои моро ба ёрону дӯстотон равон кунед, онҳо бинанда бошанд. Лайк мондану обуна шудана фаромӯш накунед. Аллоҳ ёру мададгортон бошад. То наворҳои баъдӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Подписывайтесь на наш канал и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить наши новые видео.